Заҳбур рафт уже тамом. Заҳбур рафт. Ой, бля. Малин чё дисиши даги? Ирби. Ё нав сарши. Ё Аллоҳ. Ана худо кис нарва. А? Нюк. Ой, бля. О. Нюк чапши нюк. О, бля. Э заҳбур намезгара. Кори худо. Ва бузгара хона мезана. Ой, бля. Нюк. Ой, рушхри хели бурде сай. Э, бля, турбо мебарада. Турбо рафт. Не, ами гуфти, ами гуфти мо меша, ин ами ҳамин раҳ мемонӣ, суру боло меша. То раҳа. То асала? Э, не, э бача гарант шихтаи. Худо нарава, лекин ҳами хеброва асвала чиай? Ҳами ти вай замин овай нига. Вали меғалта 3 метр поён овай. Э, ба 30 сантиметр қоқай тамом. 50, 50 қоқай. Қоқ ҳам нест. Уно 30 мон дига. Вай о мон боронз дига ҳам қинам шитига. Турба рафт баладе. Турба тада мондага? Уна. Оли бро китива бичаспа ко нага рафта баба. Е во. Ой, бля. Бля, ой, бля. Бигрез, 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 бигрез. Сега ме тарсунди. Полигон безем ха. Не, не, не. Не, не. Олма ёшимна тарсам. Ой, конечно, как дорим. Во, бля, усна. Оли куй не аскар, инами ктива я ҷои шуку. Ана бамера. Эй, ну усна. Ой, бля. И толи, толи шау, шау, шиди, шиди, шиди. Аслар гуфтма, ҳозир пах хон дорум болода ахит кар. Ой, бля. Иҷи я 2 метр боло.